лохтаксозӣ як ҳунари аҷиб ва басо муҳим аст. Кори нозук вале дилписанд, мушкил вале гуворо. барои он ки умдатарин нақшҳою гулдӯзӣ дар либоси ин лухтакон нишон дода шаванд, басо заҳматҳо мебояд. имсол дар озмунҳои шаҳрии бахшида ба рӯзи модарон меҳринигор шоҳмамадова, ки ин композитсияҳо маҳсулидастони пуриҷози ӯ ҳастанд, сазовори ифтихорномаҳо гардид. ӯ мегӯяд, ки соли дуюм аст ки ба чунин фаъолият даст дорад ва илҳомбахши ӯ маҳз эълони соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ будааст. хусусан ман аз ин иқдоми ники асосгузори сулҳи ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурияти тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон хеле хурсанд ҳастам, ки ин солро яъне соли 2018 соли ҳунарҳои мардумӣ ва рушди сайёҳӣ эълон намуданд ва баъдан то соли 2021 ин сол яъне соли рушди сайёҳӣ ҳунарҳои мардумӣ ва деҳот илова карда шуд, идома ёфта. мо хеле ҳам шод шудем, ки ҳарче бисёртар эҷод кунем. хусусан ман аз ин чиз ҳаловат гирифтам ва бисёртар мехоҳам ҳарчи зиёдтар, ҳарчи хушрӯйтар, ҳарчи бисёртар эҷод кунам. гӯшаҳои омодашудаи ин ҳунармандбону ба 30 солагии истиқлолияти ватан, ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ, ба рӯзи модарон, ба табиат, ба соли рушди сайёҳӣ бахшида шуданд. умуман лухтаксозӣ ин ҳунари аҷдодии мо ҳаст. таърихи он басо аҷиб мебошад ва имрӯзҳо дар асри навин ба ин навъи иҷодкорӣ таваҷҷӯҳи зиёд ва махсус равона карда шудааст, зеро ҳар як сайёҳе ки ба ватани мо ташриф меорад, чунин навъи ҳунарро ҳамчун ёдгорӣ бо худ мебарад, ки ин дар муаррифии фарҳанги ниёгон басо муҳим аст, мегӯяд меҳринигор шоҳмамадова. бисёр хориҷиён ба ин ҷо сафар намуданд ба бадахшони мо ва хусусан ман омадан ин выставкаи маро тамошо карданд ва бисёр чизҳоро харидорӣ намуданд. курпачаҳо, кӯлоҳ, михел чизҳоро харидорӣ намуданд, лухтакҳо бисёр харид. ин ҳунари воло, ки дар композитсияҳо таълиф шудааст, рӯзгори моро, урфу одат, ҳадафҳо, умеду ормонҳоро таҷассум менамояд ва бо ин гӯшаҳои ба мавзӯъҳои гуногун бахшида шуда, ин ҳунармандбону ният дорад дар чорабиниҳои наврӯзии сатҳи ҷумҳурӣ иштирок намояд. меҳринигор шоҳмамадова қайд намуд, ки орзуи дили ӯ композитсияи сохтмони нерӯгоҳи обии барқии Роғунро эҷод кардан аст. мехоҳад, ки ҳар як заҳмати зарбдорони ин иншооти аср ва умедбахшро, ҳар як талоши оҳангарону кафширгарон, бетонрезону хишчинонро таҷассум намояд. имрӯзҳо, ки аз тамоми минтақаҳои ватан ҷавонон дар ин сохтмон саҳмгузорӣ доранд, месазад ононро таҷассум намуд, зеро ин низ таърих аст ва яке аз саҳифаҳои шоистаи таҳсини таърихи миллати тоҷик мебошад.